ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. ҳамватанон азиз, рӯзи шумо ба хайр боша. умедворам ки ҳама каса сиҳату сарбаланд ҳастед. ҳамватанон азиз, мавзӯи мо дар бораи боғҳои Тоҷикистон, заминҳои ғала корӣ. ҳамон рӯзе ки ин номардҳо, ин бевиҷдонҳо омадан сари худрат аввалин кори кардам, тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонро гаштанд. тамоми минтақаҳора куҷоеде ки як боғи хуб ҳаст, меваи ҳосили хуб метиҳад, як ҷойде ки замини хуб аст, ки ғалаи хуб метиҳад, ҳаминҳоро барои худашон интихоб кардам. ҳамин заминҳоро гирифтам, ших кашидам, чӣ боғи мева ҳаст, чӣ боғи тогзор аст, чӣ заминҳои ғала ҳаст. ших кашидам, барои худашон интихоб кардам, гирифтам. мондагӣ заминҳои Тоҷикистон ҳамаи дарахтҳо, ҳама меваҳоро, ҳама тогзорҳоро, ҳама заминҳое ки хал аст, ҳамаро задам, хароб кардам. ҳама дарахтҳоро задам, ҳамаро задам. фақат як коре кардам, чӣ? хароб, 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 хароб. фақат решакан. як инсоне набуд дар муддати 28 сол ки ин бевиҷдонҳоро насиҳат кунад ки ин корҳои шумо баръакс аст. шумо ғалат кардед, корҳои хато кардестед, ки заминҳоро аз байн бурдестед, фурӯхтестед, оё боғҳоро задестем, тогзорҳоро зада хароб кардестед. то ин ки ин миллати Тоҷикистон гушнаву ташна бимонад, тарки ватан бикунад, аз ватан барояд равад. Тоҷикистонро танҳо Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамроҳии аҳли аҷдодаш зиндагонӣ мекунад. дигар миллатҳо, дигар қавмҳо, дигар инсонҳо бояд дар Тоҷикистон намонад, набояд зиндагонӣ бикунанд. ино ҳамон рӯзе ки қадами касибшонро задам, фақат коршон харобкунӣ буд. дигар ё ғайр кори харобкунӣ, хиёнат, ҷиноят ба як кишвар, ба як ватани чизо коре кардагӣ нестам. ҳамватанон азиз, ман иттилоъ танҳо барои ҳамин ноҳия хидмат мекунам, ки ман дар инҷа бузург шудагим. ҳамин ваҳдата мероӣ, дарвозаи ноҳияи Файзобод медорӣ. аввалин деҳоте ки шурӯъ мешавад, деҳоти ҷои Никӯдӣ мегӯям. дар унҷа ин қишлоқи ки аст? устод, яъне қаҳрамони миллат Шарифу Каромат, ҳамин деҳот то охири Файзобода қалъаи дашт мешавад. то ҳамҷар тамоми деҳотҳо, кӯҳҳо ҳама пур аз боғ буд, боғи мева. ин боғҳои ноҳияи Файзобод на танҳо Тоҷикистонро таъмин мекард, тамоми кишварҳои Осиёро ба мева 100% таъмин мекард. бойгарӣ хеле зиёд буд. акн ман танҳои меваҳои ноҳияи Файзобод мегӯям. акн дигар деҳотҳо, дигар вилоятҳо, шаҳрҳо беҳисоб. ай бешарафҳо чӣ кор кардам? омадам, фақат ҳамин дарахтҳоро задам. ягон ҷуд як дарахт намондам, ҳамаро задам. замин хушк кард. фақат хароб, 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 хароб. ино ғайр аз харобӣ дар ин ватан, дар ин замин ҳеҷ кор кардагӣ нестам дар ин муддати 28 сол. намемуред ба амрӯзатон, шаб намедоред шумо. 24 соат, 28 сол шид дар телевизорро рӯтонро сиёҳ мекунед. фалон ҷода мо боғ бунёд кардем, фалон ҷода мо фалона бунёд кардем. шумо иро баръакс мегӯед, рӯтонро сиёҳ мекунед. ба ҷое бигӯед ки мо хароб кардед, дурӯға мегӯед мо бунёд кардем. шумо бунёд накардед, хароб кардед. ӯ иттилооте ки дар Тоҷикистон шумо дар муддати 28 сол дар ин ахборҳо, хабарҳое ки дурӯға барои мардум пешниҳод мекунед, ки мо бунёд кардем, мо фалон кардем, дурӯғ мегӯед. шумо баръакс мегӯед. ба ҷои изо нокашида, шар надониста мегӯед ки мо бунёд кардем, фалон кардем, беҳмадон кардем. шумо ҳеҷ кор накардед. шумо танҳо як кор кардед. хароб, хароб, ғорат, хароб, ғорат. бидуни харобкорӣ дар ин кишвар, дар ин сарзамин дига ҳеҷ кор шумо кардагӣ нестед. фикр накунед ки дигар кишварҳода барои хумо макон дуруст кардем, як рӯзе меша фарор мекунем мерем. ин кортон баръакс аст. рӯзе мешавад ки ин миллат сари қудрат меояд, шуморо мо
дар кадом кишвари, дар кадом гӯшаи канори дунё набошем, мо шуморо пас мекашем ба ин ватан меоем. пад нахуд то ин дараҷаи инсон беақл боша, бесавод боша, ки боғ, ҳами боғ чӣ гуноҳ карда, ки боғ ҳам мевара инсон мехӯрад ку. боғҳоро ҳамаро задем бадбахт, ҳамаро хароб кардед. марг ба шумо муртадҳо, худованд кӯртон кунад шуморо, беномусҳо, бевиҷдонҳо, номардҳо. ҳамватанони азиз, ҳамаи шумо дар паноҳи Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло миспорам. худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таоло ва баракатуҳ.